идомаи барнома милитсияи шаҳри Истаравшан аз ошкорсозии ду ҳолати дуздӣ аз манзилҳои истиқоматӣ ва боздошти гумонбари ҷиноят хабар медиҳад. ҷавони 19-сола шабона ба манзилҳои истиқоматӣ ворид гашта тилловорӣ ва маблағи пулӣ тасарруф мекард. зарари расондашуда наздик ба 40 000 сомонӣ баробар аст. бо ошкор намудани ду ҳолати ҷинояти дуздӣ аз манзилҳои истиқоматӣ милитсияи шаҳри Саравшан бори дигар собит намуд ки ҳар амали ношоиста дер ё зуд ошкор ва нафари бадаъмол сазовори ҷазо аст. баъди ба қайд гирифтани дуздиҳо дар натиҷаи гузарондани маҷмӯи чорабинҳои оперативӣ шахсияти гумонбаршаванда Ҷалилзода Ҳасан Ҷалил соли таваллудаш 2001 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Истаравшан ошкор гардид ки бо мақсади ба даст овардани даромади муфт дуздӣ аз манзилҳои истиқоматиро ҳадаф қарор додааст. ин дар ҳолест ки гумонбаршуда соли 2018 барои содир намудани ҷинояти дуздӣ суд шудааст. мушоҳидаи қулфи овезони дарвоза услуби дуздиҳост. дар чунин ҳолат Ҳасан Ҷалилзода боварӣ ҳосил мекард ки манзили истиқоматӣ беодам ва имконияти қулай барои воридшавӣ ва тасарруфи моликияти ғайр фароҳам аст. рафтам хона қулф буд, омадам газхонашон, ключи газиро гирифтам, қулфро шикастам, баъд хонаро даромадам, аз кашаки якум тиллоро дуздидам, баъд гирехтан рафтам. аз ду ҳолати тасарруфкорӣ ҷабридаҳо наздик ба 40 000 сомонӣ зарар диданд. чунончи шаби 29 ба 30 моҳи июл ба ҳавлии истиқоматии Хурсанд Ҳалимова ворид гашта якчанд намуд ҷавоҳиротҳои тиллоиро бо арзиши 26 300 сомонӣ тасарруф мекунад. ё ин ки шаби 22 ба 23 август ба ҳавлии истиқоматии Манучер Маҳмудов сокини шаҳри Истаравшан ғайриқонунӣ ворид гашта бо арзиши 10 000 сомонӣ ороишоти занонаи тиллоиро бо худ мебарад ки барои ҷабридаҳо дороии ягона буда тавре иброз медоранд, барои рӯзи мабодо нигоҳ медоштанд. ҳар ду дуздиҳо дар минтақаҳои гуногуни шаҳри Истаравшан содир шуданд ва фосила байни онҳо қариб 1 моҳ мебошад. гумонбаршуда нишондод медиҳад ки шеваи эҳтиёткориро барои ба дасти милитсия нафтодан истифода бурдааст, аммо чунин эҳтиёткорӣ ба ӯ кӯмак накард ва милитсия аз ӯ пеш гузашт. ҳамчунин қисме аз далелҳои шаъӣ рӯёнда шудааст. акнун гумонбаршуда Ҳасан Ҷалилзодаро зарур аст аз кирдори кардаи худ назди қонун ҷавоб гӯяд.